اینجا استودیوی برنامه‌های اطلاعاتی سیمای مستقل یکم است. السلام علیکم تماشابینان عزیز. برنامه اطلاعاتی جنبستی سالانه ما منظور شماست که همه ساله فراگیر نوگانی هاست. تصمیم گرفتیم که برایتان موضوعهای مهمترین سال را تحلیل، بررسی و پیشکش نماییم. سال 2023 کدام نوید و خبرها مهمترین و خاطرمان بود و در یاد بینندگانمان با کدام رنگ و مضمون باقی ماند؟ تاثیرگذارترین موقعی سال رفته ساده از دوربین سیمای مستقل یکم در همکاری با اهل ایجاد تکنیکی شعبه اطلاعاتی تلویزیون منظور شماست. مهمترین خبر سیاسی مرز تاجیکستان و قرغیزستان را معین می‌کنند. کمیسیون کاری بیش از 90% خط مرز را انیق نمود. تاجیکستان کشوری امن‌ترین اعلان گردید زیرا مردم به میلیسیا باور دارند. سوخت 257 کارخانه و کارگاه‌های صنعتی کشاده شدند و 13 عدد دیگر فعالیتشان را باز داشتند. سبب رقابت ناپذیری محصولات است. زمین لرزه شدید در کشور خوشبختانه تلفات جانی نداشت. فکت 2023 معارف و تندرستی از فساد زده ترین ساختارها در رویخط اگنتی مبارزه با کروپسیا است. بازرسی دولتی اتومبیلی خبر داد فوت 110 نفر در نتیجه صدمه نقلیاتی. نابسته از کارهای ترغیباتی شماره حالتهای ناگوار در راه زیاد است. تندرستی واردات بعضی از مواد داروواری منع گردید. سبب در چیست؟ تلویزیونی دست داشته مردم سیمای مستقل یکم 25 ساله شد. دستاوردهای تلویزیونی ما در فاصله 4 عصر. خبر عجایب سال تولد کودک در هواپیما او را عایشه نام نهادند. خبر اندوهبار سال فوت 7 نفر کارمند یک اداره در پنجکند. عنعنه سال گذشته یک امکانیت به تماشابین کیها و چرا از برنامه اطلاعاتی خبر بیشتر دیدند. آینده چرا دیدن میخواهند؟ سال 2023 کمیسیون هیئت‌های حکومت جمهوری تاجیکستان و جمهوری قرغیزستان اوید به معین کنی و علامتگذاری سرحد دولتی تاجیکستان و قرغیزستان 20 مراتبه گفت و شنید کردند. در نتیجه گفت و شنیدها نزدیک به 90% خط سرحدی معلوم کرده شد. 15 مراتب ملاقات‌ها در سطح رئیسان کمیسیون انجام داده شد. ضمن آن راهبران نتیجه‌های فعالیت گروه‌های کاری توپوگرافی و حقوقی هیئت‌های حکومتی جمهوری تاجیکستان و جمهوری قرغیزستان را اوید به معین کنی و علامتگذاری سرحدی دولتی تاجیکستان و قرغیزستان بررسی نمودند. تمام ملاقات‌های این کمیسیون در فضای دوستانه گذرانده شد. صحبت ما با شیرعلی رضاییان نامزد علم‌های سیاسی دایر کرده می شود. السلام علیکم تماشابینان عزیز. سوال اولین در مورد طبیعی که مرز است. استاد می گفتید که وضع در مرز در سال 2023 آرام بود و این از مناسبت سران دو کشور علاقمندی زیاد داشت. ما می دانیم که دومی سال روان تا 20 مراتبه هیئت‌های کمیسیون ملاقات انجام دادند. نتیجه این ملاقات ها چی بود؟ مهمترین پیامی که در مسائل حل موضوع مرزی میان تاجیکستان و قرغیزستان صدا داد این روز 12 دکبر بود. هم رئیسان کمیسیون بین حکومتی دو جانب برای علامتگذاری و مشخص کنی مرز سیمومین یتیمов رئیس کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان و کامچیبек تاشیف رئیس کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری قرغیزستان در صحبت یک جای خود برای مطبوعات ذکر کردند که حدود 90% این مسئله الکی نهایی شده است. البته این برای جامعه های هم تاجیکستان و هم قرغیزستان یک خبری نهایت خوش است، چون که ما در تمام دوره صاحب اختیاری خود
бо ин масъала рӯбарӯ будем ва ин албатта як унсури нигаронии шаҳрвандон бахусус онҳое ки дар минтақаҳои назди марзӣ зиндагӣ мекарданд онро ба вуҷуд меовард. Бинобар ҳамин дар маҷмӯъ соли 2023 барои тоҷикистон ва қирғизистон дар самти роҳандозии музокирот бисёр як соли хеле ҷиддӣ буд. Аз он хотир ки шурӯъ аз моҳи октябри ҳамин сол мо шоҳиди пайдарпай ва ба таври доимӣ ҷараён гирифтани музокиротро мушоҳида мекардем. Албатта ин бешубҳа нишондиҳанда ё ба намоиш гузорандаи мавҷудияти иродаи сиёсии ҷонибҳо барои ҳалли ин мавзӯи бисёр ҳассос дар муносибатҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Қирғизистон мебошад. Ташаккури зиёд барои посухи мушаххас. Ман мехостам бифаҳмам ки баъд аз ин музокиротҳо кадом амалиёт оғоз карда мешавад? Аз бас ки гуфта шуд ки ҳудуди 90% масъала ниҳоӣ шудааст, ин як хабари бисёр хуш аст. Маъмулан аввал ҷонибҳо ба муайянкунии хати марз шурӯъ мекунанд, яъне минтақаҳое ки баҳснок ба ҳисоб мераванд, онҳоро муайян мекунанд ки кадом мавзеъ ба кадом кишвар тааллуқ дорад ва баъди ин аломатгузорӣ шурӯъ мешавад. Яъне мушаххасан масалан як сутуне зада мешавад ва дар он гуфта мешавад ки ин қаламрав қаламрави Тоҷикистон аст ва ин қаламрав қаламрави Қирғизистон аст. Ва дар таҷрибаи байналмилалӣ пеш аз ҳама аввал худи муайянкунии марз сурат мегирад ва баъди он ба аломатгузории марз шурӯъ мекунад. Вале раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси ҷониби тоҷикистонӣ дар комиссияи байниҳукуматӣ дар изҳороти матбуотии худ гуфтанд ки барои бисёр ҷиддӣ ба роҳ мондани фаъолияти комиссияҳо раванди ҳам мушаххаскунӣ ва ҳам аломатгузорӣ якҷоя рафта истодааст ки ин албатта нуқта гузоштан ба ин мушкилот ва ё мавзӯъро бисёр ба таври хеле ҷиддӣ нишон медиҳад. Яъне ҷонибҳо азми қавӣ доранд ки онро ҳар чӣ зудтар ба анҷом расонанд. Ва шояд то наврӯзи соли 2024 ин масъала агар ҳамин темп ё ҳамин ритме ки ҳоли ҳозир идома дорад, агар ҳамин тавр равад, шояд соли 2024 ин мавзӯъ комилан ниҳоӣ мешавад. Марти наврӯзи 24. ҳайатҳои комиссияи ҷониби Тоҷикистон ва Қирғизистон хеле дар фазои дӯстона, масалан гӯем агар мулоқотҳо анҷом доданд ва пас аз баррасии ин масъалаҳо мо гуфта метавонем ки вазъ дар марз ором мегардад. чӣ паёмадҳоро интизор шавем? Масъалаи асосӣ дар ин аст ки то кадом ҳад ҷонибҳо он созишҳое ки ба даст меояд онро риоя мекунанд. Ин нуктаи муҳим аст, чунки маҳз имзои созишнома қадри онро ҳамон вақт бештар мекунад ки агар ҳар ду ҷониб созиши ба даст омадаро риоя кунанд. Албатта ҳам барои ҷомеаи Тоҷикистон ва ҳам барои ҷомеаи Қирғизистон риоя шудани созиш ин як шарти муҳими ҳифзи субот ва амният ба вижа дар минтақаҳои назди марзӣ ба ҳисоб меравад. Ва ман умедворам ки азбас ки мо ба таври хеле бесобиқа як пешрафти ҷиддиро дар соли 2023 дар масоили музокироти марзӣ байни ду давлат мушоҳида мекунем, ин чизҳо яъне амин созишҳои ба даст омада онҳо риоя мешаванд ва ҳатман агар ки риоя шуданд ин ба минтақаҳои назди марзии мо ва Қирғизистон як сулҳи пойдор ва суботи устуворро меорад ки барои пешрафт ва барои ҳаёти осоиштаи мардум бисёр муҳим аст. Ва элементи бисёр муҳим ё нуктаи хеле муҳими ин анҷоми ин музокирот дар ин аст ки Осиёи марказӣ аз таҳдиди дохилии бисёр ҷиддӣ халос мешавад ва омили мазкур унсури сӯистифода шудан аз қудратҳои ҷонибдорро бисёр кам мекунад ва бахусус ҳал шудани мавзӯи марзии Тоҷикистону Қирғизистон таъсири ниҳоят мусбатро ҳам ба худи ин давлатҳо ва ҳам ба кулли кишварҳои яъне минтақаи Осиёи марказӣ расонида метавонад ки мо масалан аз гуфтумонҳо ва он суҳбатҳое ки коршиносони давлатҳои дигар мекунанд метавонем хулоса кунем ки онҳо низ мунтазири ҳар чӣ зудтар ҳал шудани ин мавзӯъ ва ба анҷом расидани ин фароянд ҳастанд, зеро ки агар ин ба анҷом расад як саҳифаи нав дар равобити Тоҷикистону Қирғизистон боз мешавад ва ҳамчунин имконоти дохили минтақавӣ дар Осиёи марказӣ дар самти болобарии равобит байни давлатҳоро низ бештар мекунад. Ва албатта дар пасманзари он ҳодисаҳое ки дар ҷаҳон имрӯз ҷараён доранд, бахусус
афзоиш ёфтани нуқтаҳои бесубот ё ҷанг зада мутаассифона зиёд шудааст. ҳалли ин мавзӯъ метавонад Осиёи Марказиро тавонмандии хос бахшад. Ва ниҳоят аз ҳама чизи ҷолиб дар ин аст ки Тоҷикистон ва Қирғизистон дар асоси музокироти дуҷониба бидуни ҷалби миёнрав ё кишвар ё созмони дигаре онҳо дастёб ба он мешаванд ки масоили марзии худро ба анҷом расонанд ва агар ки ин ба анҷом расид дар паҳнӯи шӯравӣ як кейси наве пайдо мешавад ки он ҳам бошад нуқта гузоштан ба масъалаи марзие ки ҳудуди 100 сол боз идома дошт. Ва албатта мо паёмадҳои зиёди мусбат дорад. Паёмадҳои манфии он пеш аз ҳама он буда метавонад ки агар ҷонибе ба созиши ба даст омада риоя накунад, албатта хавфи халалдор шудани субот ва амният дар минтақаҳои марзӣ ҳаст. Вале боз ҳам таъкид мешавад ки вақте ки ин раванд анҷом шуд ва ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд, риоя намудани он шарти бисёр муҳим дар таъмини суботу амният ҳам дар кишварҳо ва ҳам дар худи минтақа аст. ташаккури зиёд ки ба суолҳои мо посухҳои мушаххас гуфтед. Барои ҳамкориятон сипосмандем. Саломату сарбаланд бошед. хушбахтона дар соли 2023 дар масоили марзии Тоҷикистон ва Қирғизистон ягон мушкилӣ ба миён наомад. ин ҳолатро ба муносибати хуби сарони ин ду кишвар алоқаманд мекунанд. фазо дар кишварҳо ором буд. дар воқеъ соли 2023 тоҷикистон яке аз кишварҳои амнтарин дар сатҳи байналмилалӣ эътироф гардид. хуб дар хотир дорам маркази назарсанҷии Гелап Тоҷикистонро дар кишварҳои амни ҷаҳон ҷой дода таъкид кард ки сокинонаш ба милитсия бовар доранд ва ҳангоми гашту гузори шабона эҳсоси хатар намекунанд. агар хато накунам гузориши Гелап охири моҳи октябр нашр шуд. хулосаи сокинонро дар бораи боварӣ ба милитсия ва эҳсоси хатар ба амнияташон дар 142 кишвари ҷаҳон таҳлил кард. бале дар ин раддабандӣ ё худ рейтинг Тоҷикистон бо гирифтани 96 хол мавқеи аввалро касб кард. Финландия ва Исландия бо 92 холӣ дар садри кишварҳои амни ҷаҳон ҷой гирифтанд. Азиза Ёрова гузориш медиҳад. муҳтарам ронандагон, ҳангоми идораи ҳосил ахлоқ қоидаи дароро риоя кунед. ин садо ба сокинон ва меҳмонони шаҳри Хуҷанд ошно аст. ҳамарӯза махсусан дар ҳолатҳои ба қавли часпик шунида мешавад ва барои танзими ҳаракат дар роҳ мусоидат мекунад. гузашта аз ин ҳатто барои пешгирӣ ва қонунвайронкунӣ мусоидат менамояд. ин кирдор ба хотири таъмини бехатарӣ ва амнияти миллӣ ба роҳ монда шудааст. мардум ба милитсияи тоҷик бовар дорад. ин гуфтаҳоро ман метавонам ба фаъолияти шабонарӯзии мақомоти милитсия нисбат диҳам ки дар таъмини тартиботи ҷамъияти мубориза бар зидди ҷинояткорӣ саҳми арзанда мегузоранд ва мусаллам аст ки вақте ки тартибот ҳасту амният аст, давлати мо пеш меравад, зиндагии мо обод мешавад. ин тадбирҳо ба хотири бовар ва эътимод кардани сокинон ба милитсияи тоҷик ва мақомоту ҳукумати кишвар аст. яъне сокинон дар симои мақомот ва милитсия ҳимоятгари худро мебинанд. чанд муддат пеш маркази назарсанҷии Гелап Тоҷикистонро дар садри кишварҳои амни ҷаҳон ҷой додааст ки сокинонаш ба милитсия эътимод доранд ва ҳангоми гашту гузори шабона эҳсоси хатар намекунанд. яке аз роҳҳои асосие ки мақомоти милитсия дар амалия истифода мебарад ин ҳамкории шаҳрвандон бо мақомоти милитсия аст. дар асоси чунин ҳамкориҳо мақомоти милитсия муваффақ мегардад ки шахсони ҷинояткорро боздошт намояд, ҳуқуқ вайронкуниҳоро пешгирӣ кунад ва дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ саҳм гузорад. маркази назарсанҷии Гелап Тоҷикистонро дар садри кишварҳои амни ҷаҳон ҷой додааст ки сокинонаш ба пулис эътимод доранд ва ҳангоми гашту гузори шабона эҳсоси хатар намекунанд. гузориши нави Гелап охири моҳи октябр нашр шуд ва хулосаи сокинонро дар бораи боварӣ ба пулис ва эҳсоси хатар ва амнияташон дар 142 кишвари ҷаҳон дар бар мегирад. ин раддабандӣ ё рейтинг Тоҷикистон бо 96, Финландия ва Исландия бо 92 холӣ дар садри кишварҳои амни ҷаҳон ҷой гирифтанд. ва чун ба асли мавзӯъ назар андозем мебинем ки воқеан ҳам имрӯз кишвари мо яке аз кишварҳои амнтарин чӣ дар минтақа чӣ дар сайёра
معرفی می شود سالها این جانب خصوصا آن شهرهای بزرگی که امروز از پایتخت کشور سر کرده و چند شهرهای کلانترین امروز که سالهای آخر نظیرش در منطقه نبود، این شهرها شبانه روزی خدمت رسانی شبانه روزی با مردم براه مانده شده است. نظرپرسی در 141 کشور طریق تلفن یا روبرو صورت گرفته است. از هر کشور حدود 1000 نفر در این نظرپرسی شرکت کردند. تقریبا از 10 نفر 7 نفر یا 71% در سراسر جهان گفتند در سال 2022 هنگام شبانه در محل زیست خود تنها سیر و گشت کردند خود را امن حس کردند. 72% گفتند به پلیس محلی باوری دارند. نیتونه دولت چی بینه؟ میلیسیا نباشد اگر بی‌ترتیبی ها بسیار میشه. هم با کو های موهی حمایت کردی استودیان ان شاء الله بی میلیسیا نمیشه، ترتیبات بی‌ضبط میشه. ها باور میکنی؟ вполне. برای چی؟ ها این شهر تینجیشه میخواند. من دینشا به خیر کمک بیان بود پلاژنی سالی وای شد اما کنم گفته تلفن کنم ایناشون پرافتا ایناشون پرافتن نه اوندا کارم بود نکرده. ملیتی تاجیک هست که من همه ما زمانهای نغز داشتیم زندگی کردیم. در همین حال اکبر شریفی سردار مرکز مطبوعاتی ریاست وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در ولایت سوغد میگوید که حالا در ریاست 2 автомاشین مخصوص نقطه سیار میلیسیا موجود می باشد که آن برای خدمت رسانی به مردم مساعدت میکند. یعنی کارمندان مقامات به شهر و ناحیه های دوردست رفته از حال مردم و مشکلاتشان آگاهی پیدا میکنند و برای حل آن سهم میگذارند.